салом дӯстон, бозии аввали полуфиналии Лигаи Чемпионҳо байни дастаҳои Боруссия ва ПСЖ баргузор шуд. Дортмунд дар майдони хонагӣ тавонист ки ғалаба кунад, аммо бозӣ осон барояшон нашуд, зеро ПСЖ то охирин дақиқаҳо таслим шуданӣ набуд. Акнун ҳамагон бозии ҷавобиро интизор хоҳанд шуд, ки як ҳафта баъд дар Париж доир мешавад. Имрӯз дар навори худ интервюи бозингарону сармураббии ҳарду дастаро манзуратон мекунем ва ҳамзамон хоҳем фаҳмид, ки дар раздевалкаи ПСЖ баъди бозӣ чӣ рух додааст. Зери навор ба таври максималӣ лайк гузоред то ҳамагон инро бубинанд. Обуна шавед, мо бошад рафтем. Футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. Тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfood. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. моро фаворити бозӣ мегуфтанд. Барои ҳамин ман такрор мекунам, ки рӯзноманигорон аз футбол чизеро намедонанд. Дар ин марҳилаи мусобиқа дастаи фаворит нест ва бошгоҳе ки то ин зина омад, онҳо қавӣ ҳастанд. Аз ҳодисоти бозӣ хело ҳаловат бурдем, вале натиҷа бар нафъи мо нашуд. Моро натиҷаи дигаре ба ҷуз ғалабаи бузург қаноатманд намекунад. ҳадафи мо баромад ба финал аст ва мо инро дар Париж ҷашн хоҳем гирифт. Мо шонсҳои хуби голзанӣ доштем, вале бояд онҳоро дар Париж хуб истифода барем. натиҷа барои мо мусбӣ аст. Шахсан ман мегӯям, ки бачаҳо талоши зиёд карданд ва сазовори пирӯзӣ буданд. ПСЖ яке аз дастаҳои қавии ҷаҳон аст. Мо низ дар навбати худ дастаҳои бузург мисли Атлетикоро аз садри роҳамон бардоштем. Барои ҳамин мо тарс надорем ва бозии ҷавобӣ барои дастаи мо санҷиш мешавад ва мо омода ҳастему мехоҳем, ки ба финали ин мусобиқаи бузург бароем. Мо бояд дар Парк де Пренс ҳунари зебо нишон диҳему ҳамагонро ҳайратзада кунем. бозии чӣ хеле ки пешгӯӣ мешуд мушкил гузашт. Мо дар формаи хуб қарор дорем ва шонси олии баромад ба финал аст. Боруссия чанд муддат аст, ки дар майдони аврупоӣ дурахш накарда буд ва мо инро ислоҳ мекунем. Баромад ба финал ҳадафи асосӣ аст, вале пеш аз он бояд ПСЖ-ро дар Париж шикаст диҳем. Кори осон нест, вале мо аз уҳдааш мебароем. ростӣ ман аз натиҷаи имрӯза розӣ нестам. Мо бозии худро нишон дода натавонистем. Ман ҳам ҳамзамон то ба даст овардани ҷоми Лигаи Чемпионҳо чанд бозии мушкил мондааст, вале мо талоши зиёд хоҳем кард, ки ин фурсати олӣ аз даст наравад. ҳоло мо ба бозии хонагӣ омодагӣ мебинем то тарафи беҳтари худро нишон диҳем. Танҳо дар ин ҳолат мо ба финал роҳ меёбем. акнун оиди ҳодисоти утоқи либоси васкунии ПСЖ баъди бозӣ бо Боруссия ҳарф мезанем. Килиан Мбаппе баъди интервю бо рӯҳияи бад ба он ҷо рафтааст ва ба иттилои манбаъҳои дохили даста эҳсосоти ҳамлагари фаронсавӣ хело муташанниш будааст. Дигар дӯстони Мбапперо дастгирӣ карданд, вале ба назар бохти аввал ба рӯҳияи футболбоз таъсири манфӣ расонидааст. Албатта дастаро як қадам аз финал ҷудо мекунад ва Лигаи Чемпионҳо мусобиқае аст, ки Мбаппе орзуи қаҳрамониашро дорад. ҳолатҳои нороҳатии Мбапперо низ дар шабакаҳо аллакай пахш карданд. шумо чӣ пешгӯӣ доред? Ки ба финали Лигаи Чемпионҳо мебаромада бошад? Боруссия Дортмунд ё ПСЖ? ҳатман фикратонро дар комментария қайд карда наворҳои ҷадидро бо обуна шудани худ интизор бошед. хайр дӯстон.